Ассалому алейкум мардуми шарифу O'zbekiston. У фашистое ки ин рӯзо хушона политик меган 83% территорияи Сурияро забт карда ҳастанд. Бо диққат мара гӯш кинед. Як совети хубтон медам. Террористо. Ман шуморо бывший террорист гуфта наметавонам. Позор дар асри 21 террорист политик шудест. Якум курдҳо, друзияҳо, шиаҳо ино ҳамаш оппозиция ҳастанд. Дуюм ҳаётон наброрен террористо. Ино ҳама шаҳрвандони Сурия ҳастанд. Сеюм бояд дар парлумонти Сурия чихел бародарои рус меган. Бале, бародарои рус государствои Дум ай 10 то 15% бояд ҷо дошта бошанд. Бо мегумтон бояд қатъи инҳо бояд шумо курбни стол бишинед. ин рӯзои сахта мо мардуми шарифи Тоҷикистон ай сар гузарондагӣ ҳастем. Ба ном политико. Бо як бори дига мегӯям дар охири гапам, позор тамоми политикое ки ин рӯзо хаб ҳастанд. Баъд мегӯянд ки геноцид дар Ғаза, геноцид дар Сурия аст. Шуморо ки иҷозат додагӣ аст ки друзияҳоро, курдоро кургмонену ба қатл бирасонед? издеватсияшон кардесен мардуми Сурияро. озодӣ ба мардуми Сурия. Як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.